Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, рӯзатон ба хайр бошад. Марҳамат кинен, якта духонагаи полносени дар назди Алфемо қабул кардагим дар биноҳои строй центре ки 4 блоки сафед дорад. Алфемо мешавад Бухоропаласт, роҳи кӯчаи Бухоро мешавад дар биноҳои строй центр. Дӯстони гиромӣ, духонагаи полносени ки ҳамин хел панорамаи бениҳоят хуб дорад. Пеши ягон дом гирифтагӣ нест, бо террасачаам дорад. Дӯстони гиромӣ, иҷозати ремонт дорад, ҳатто як хел одамо зиндагиам дорад. Дӯстони гиромӣ, ҳадезош ремонт дорад. аз дар ки дар омадем, якам ҳоҷатхона ҳамоми раздельни мешавад. Стяжкош кардагиай, сантехникош кардагиай. Дӯстони гиромӣ, перегородкош кардагиай 93 квадрат, дуҳуҷрагаи полносени, террасачош, балкомош дохил намешавад. Ҳамчун ройгон ҳисоб мехӯрад. $1300. ҳоҷатхона ҳамомша менигарем. Дӯстони гиромӣ, ҳоҷатхона ҳамоми раздельни ки шкаторош кардагиай. Қариб ки 50% шкаторои хона кардагиай. Ҷо боша ҳамон мешавад. ва хонаи дигари мо ҷо боша детски мешавад. Детскиша менигарем. Дӯстони гиромӣ, отоплениёш задагиай. худиш хати балкон дорад. Балкон мегем, терраса мегем, дар дасти худи шумо мешавад. иҷара дӯстони гиромӣ, пеноблок чинага шумо мегирен, шиша мемонен, бо метавонен ки ҷа отдельни кухня кинен. Дӯстони гиромӣ, холиш бениҳоят калон аст. Шумо метавонед як кресла зарен, телевизион накинен, ҷои нишаст кинен. ва ошхонаша менигарем. Дӯстони гиромӣ, ҷа боша ошхона мешавад. Отоплениёш задагиай. Чихел ки гуфтем, ошхона боша ба худаш террасача дорад. террасаош ҳисоб намехӯрад. Дӯстони гиромӣ, холша менигарем. чихел як холи барҳои калон дорад. дар дасти худи шумо як ҷои нишаст мекунен, кресла мемонен, телевизиона мекунен ва асосишам нишон медем. Якта меҳмонхонаи бениҳоят калон дорад. Дӯстони гиромӣ, дута тиреза дорад, якта панорамаи калон дорад ки марказа нигоҳ мекунад. роҳи калон мешавад. пеши ягон кӯча аст, ҳама вақт офтоб аст, ҳавои тоза. кӯчаи Бухоро мешавад. детски площадка оямаҷа садик мешавад. тагишта ёвар марамат кунед. Дӯстони гиромӣ, рақамҳоро мемонем, занг занед, нависед. беҳад видиш хушрӯяи 16 ушонае. Дӯстони гиромӣ, $1300. то боздид.